ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз мо рафтем боз зорӣ кардем барои мактаб. гудако дайнами барои ки 1 сентябрам наздик омадак туфлиш гирифтам. духтарамда дута мактабхон дорум. туфли гирифтам иҷа хай чизои калготки чизоша ба инҷада гирифтам кофточка. ак нархошам гап занам барои ки ай тоҷикистона интереснее шумода. Кофточкаша 80 сомон гирифтам. хушрӯакай бини инҷашда кружева дора. Кружеваш нежниякай остинакош дам кам тараки кружева дора. баъд иҷада и туфлиша гирифтам 150 сомон. туфлиша 200 сомон гуфт хай 150 сомош кардам. хушрӯакай лакирончаи хали чанд тара пӯшид пошда соз нагирифт ҳамиш хушрӯтар удобни. баъд иҷада гирифтем голфи гирифтам духтарамда. иҷада рубашкаи бачагие барои бачаам хай обични ҳамун рубашкаҳое ки мепӯшанд. иҷада бо гирифтам ин хай туфлиёра нишон дидем. кроссовки туфли гуфтестам кроссовки. ира барои худам гирифтам. турецкияи ё ай туфли хитояй гуанжовай ай худамда гирифтаги турецкияй. баъд гирифтам иҷада буро гирифтам фирмаи Милана гирифтам. и утеплёния драпай ғавсакш гирифтам тёмно-синий. ҳам утеплёни гирифтам ҳам летни ини хали тынкакш гирифтам. хушрӯакай тынкакай бу материалшам хиёлам ки нахстарай. ба гирифтам хай иҷада бачаамда сумка гирифтам. духтарамдам сумка гирифтам. инам хай сумкаи розовияки ки бо хали чӣ доштай косметичка бори як и пиналай видишранги косметичка пинал гирифтам. баъд иҷа хай инам хали губка барои пасуда шувака ами чизо резина хай ришта иёра барои худам гирифтам. тамошобинони азиз ай ҳамиҷа гирифтам. оли мегӯянд ки ту полни корвона харид кардӣ. инами чизое ки рӯзғорай айҷа мегирим мебарам қатъи ма рафтестам барои ҳамо. ҳоли бо ояндада видеода мебинед. баъд гирифтам худамда ини хали материали аднатони гирифтам. чӣ медузумша брюки клёшайку кушодай хали ранги юбка борияй ҳам хали медузум. акмаки сатр мекунам чизои кушод мепӯшум. инам хали гирифтам метраки. ҳоли хитои бозор буд пешвақт. ҳозир хитои бозор нестай да корвонай ҳами рафтам ай корвон гирифтам. байне хали материал гирифтам. ирам хали то зонура хали чиз ранги рубашка бори пеш хай тигма надора маҳкамак короткичаи кушодак медузум. қатъианамо хали брижаи сиёҳи дароз кушод хали формае ки вай мешавад необични форма мешавад. ай ҳардуш гирифтам барои хидма медузум. беҳад ама материалаш мулоими хушрӯ ҳами бологиш клетични клеткадор фасонак. анам хали дӯстони азиз ирӯз харид кардем. ам хали бефара шудем. бо ҳозир ош мекунем меҳмон файрод кардагием барое ки мо меравем. дӯстони азиз не ки ман намегум ҳозир куҷо меравем. вақте ки мо парвоз кунем баъд шумода мо ҳатман гап мезанам ки мо куҷо рафтистем. иҷада ман рафтам визаомона гирифтам. ина дӯстони азиз ман загран паспортомона гирифтам. ай хидмай ай сета гудакам ай мардакам хай вай пештар гирифтагӣ буд мо надоштем. рафтам гирифтам загранма. чуда ҳар семонай
мо сафар дорем дӯстони азиз. Ма як моҳ шуд фаҳмидам ки мо сафар мекунем. бениҳоят зиқ шудагиам намехостам дар ҳамин видеорам гуфтам яке мешава ки мо намеравем. хеле ма уверен набудам, лекин меравем гуфтан 100% рафтаниян. хай оилави як рафтанием ки мардака гуфтанием ки як рафтания 100% ҳама каса меравем оилавия иҷа рафтани мо. ба ҳамун хотир ма либосошуна костюмш нав буд, бача ман нагирифтам. гуфтам мактабои дига давлада чихе костюм бурукои бо дига хеламша. хай ба ҳар ҳол дута гирифтумша бурюк. хай ко рубашка ва чизои даркория сумка пастаҳан любой ҷуда ҳар хелай сумка мешава. хай баъд чизое ки неабхадӣ мешава ба ҳамунҷа мегирем. чизое ки бо даркор боша барои мактабшон ягон чизи дафтар ручка ҳичи нагирифтамшон барое ки дига хел набоша гуфта. вақти мо рафтем дӯстони азиз, мо парвоз кардем 100%. ба ма шумода мегум ки мо кадом давлат рафтистем. ҳозирашда камтар амхел чизда беста ранги чӣ меганша секрет бори беста. ба ма мегумтон. инам хе дӯстони азиз, бо мо бошем, видеои моро тамошо кунен, лайк монен, дастгирӣ кунен то охири навора ҳама вақт. иҷара бурда ҳозир ма дар артел мебарам, ҳам киртама мебарам духтанда, ҳам иҷара тисма мезанам. серкори ҳастам, бояд ма равам қолинора бушум. ними қолинои хонаи учам нашушта буд, ҳамара шушта монам. худо хоҳад мо сафар дорем. ина тамошобинони азиз, иҷада барои украшени савол шуд, чандӣ мекунен нархи навош. иҷада вобаста дора ай сангаш, ай корш. коре ки бисёр боша, ручноиш бисёр боша, бо қиматтар мешава. барое ки ба даст муҳра будузӣ. иҷа ба инами сангои калонаш, анами сангош 50 дирамия ёш 40 дирамия. худаш ами киртада ма украшени санг харидам 80 сомон шудак. бо тарзи вай барои каданаш қимат мешая 50 сомон бо барои каданша. барои ки ҳозир ма ҳамаи сангора чиндам бо муҳраи и медонен ҳам қинае ки гирд ба гирди и муҳрае. аха гирд ба гирд муҳрае, гирд ба гирд ҳамара ручной медузем. кори 50 сомонай худаш 100 чанд сум ҳамин украшениш меғалта. бо сабуктарош мумкин 100 сомон бағалта. барои коруш 30 сомон, 40 сомон, 50 сомон меша то 100 сомон. фақат кори каданаш меша украшенира. ани арусо ини қимтарай вазбинтарай украшениш ҳамун ҳисоб бо қиматтар мешава. инам хе дӯстони азиз, нарх навои мо ҳами хеле вобаста ай ҳамун маҳсулоте ки дар ҳами украшенида мерава, ай ҳамун вобастагӣ дора ба як коршам. иҷа оша сар кардам тамошобинон. вегетатив намешая даста. ошта бестам ҳозир камтар сирх шава, баъд меандозам пиёзша. пиёза сип сирхак мекунам. ина дохтам пиёзша, камтар гӯшта сирх кардам, баъд пиёза андохтам. сип сирхак мекунам пиёза. куда комментария гап занед, шумо аввал пиёза меандозен сирх мекунен ё гӯшта. ма ҳамаи ҷӯша навор накардам. барои дар канали ма бисёрай ош тарзи тайёр куниш. инами камакия ҳар ҷош навор гирифтам. ина тамошобинони азиз, мо иҷа қолин шустестем. ина иша болои мошин да қолини пеш ина вазбини ҳаст ки иша да иҷа мондем. ош бутрова ба кашолаш мекунам. ина и майдачо ай кухния. ай кухния хай бачаам ёрдам дора, иҷа да сороам ёрдам дора бисёрие. ина мусели хушруа. бра сороҷон ова шапиданги да бола. ина иҷа ҳама каса ҳашараке учамам ҳастай. қолиншӯи ҳаво гармак хушрӯ саҳар қати биромадем шуштестем. тамошобинон бо мо боше. пеш домонам хушрӯайки иҷа ободай гилора бинем. хушрӯайки ина ҳамсоямуна соро бишаб хушрӯ бишаб да болои қолин. да қолинои кухния чандборӣ мешӯем ша. хай да кухни чихелай бо камтар чириктар мешава. салат маҳкам кардам бо зерабой хай паридагия убудагия ко мепара.
ҳамаро ябора тозагӣ мекунем. дӯстони азиз, мо омадем, ҳавлӣ омадем имрӯз бо штем ҳама каса. Немҷада марға хурӯзора овозуша диден, ҳамаи гудако титипит кадинаги буровардагианшон, ҳамаи ҷора ҷазир кадиян. ҳама каса мо ҳамҷа шиштем. Уқа навори бисёр накардам, барое ки удаф бисёри баъд ҳами ҳавлира навор кардам. Мурғора гуфтам хай даф ҳамун мурғое бо ҳамун хурӯзое, барои ҳамун дига уқа навор накардам. ҳавлӣ наму гудако ҳама каса бозӣ доранд. Ина ҳамун гилакҳои хушроҳакое ки навор карда будам. ҳамун гилакҳо ҷа гудакҳо бозӣ доранд ҳавлида. ҳай ҳавлӣ немҷа гудак бисёр кишидак ба ҳавлӣ беспорядка мешава. титипит када ҳамаро бозӣ доранд. инам хе дӯстони азиз, савол шуд ки келин надорем. Келин дорем дӯстони азиз. Келини мо ҳозир Россияда Челябинск рафтагиянд. Ман дар видеои пешинам гуфта будам, барое ки подписчикои нав намедонанд. Бо як бори дига мегӯм ки дорем мо ду бачаву як духтарем. Додар дорам. аввал акамай маим ба додарам. Додарам ҳоли безанай, нав 21 сола ҳай. Имсол ака нияти тӯй кардан доштем ки дар насибмон набудай. Хай худо хоҳад кай ки розӣ боша ҳамон вақт мо тӯй мекунем. Келинмон ҳаст. Неким ҳозир акваи оилавӣ ки Россия рафтагиянд. ҳозирашда дар Россия нав рафтан 2 моҳ 3 моҳ мешада, оли 3 моҳ нашудай. баъд бо савол доданд ки дар зерабоитон болгари сабз меандозем. ҳо ман болгари сабза зерабой дами 4 дона медозам ё 5 дона. бисёри баъд намедозам. баъд да тамат вай болгари сирх меандозам. да овози дарангбаранга дидем бачаи қайсингилам ҳофизӣ кадиста немҷа қа нағз мебина ки дарангбаранг када задиста. баъд вай болгарии ки сабз дохтам ҳаваям беҳад бамаза мешава. бо савол шуд ки ҳамун доме ки ҳастай да навор ими навори пешина гирифтагиам да кадом микрорайонай. вай дом да пеши цумай. ай тараф цумай чораҳаяй. ай пушти ҳамунҷа як доми дигарай ва пушти ҳамуда ҳами доми нава сохтагианд. доме ки необичнияй. ҳамун дома савол додам. хай дуои нағз кардем раҳмати калон дӯстони азиз. бо ҳам навистем ки агар намеомадӣ дар дилат мемонда ки марги падарат. барои ҳаме ки бо омадагим чиқа хурсанд шудам ки то рӯзи буданшон бо ҳам як ҳафта гӯё ман уқам надидамшон. да баъди омадан ҳами як ҳафта гӯё дидам. ҳамқадр насибмон будай. хай одам ҳар я чи файродум кардам бо боло биромадам. немҷа мардак люстра соз дора. ёрдам ки гуфтак чизора бигир ҳами аппаратура нем дрел ҳам чизора. омадам ябора дим этаж биромадам. ай дим этаж гуфтам навор кунам ҷа хонаи ҳамсоя ҳай. метова ба ос набинен чихе ҳамхе ҷои гандум коридагиян чихе зарди хушрӯ вай тараф. ака гандума гирифтагияна хеле ҷош зарди хушрӯ шуда. бачае барам на гавзания ёд гирифта гапошам хай интересне. баъд намхе дӯстони азиз дар насиби чизе ки мебудай ҳамуро медидай. нодида илоҷ нестай. ҳамуда агар намеомадам дар дилам чанд армон мемон ки ман надида падарам гузашт. ба ҳамин хотир насибам да будай омадаму хай ба серӣ надидам ки бо ман чанд моҳ дар Ленобод будам. ҳар боре ки ман мерафтам мебурд мара да ҳамун таксиё мешинон гусел мекардак то расидан ма 10 бор занг мезад чиқа переживат мекард. хай худованд рӯҳша шод гардона. беҳтарин падар буд ки падари чиқа дилсӯз буд. ҷонша барои мо фидо мекарду. ҳамхел дар насиби тақдираш ҳамхел будай. ака дар пеши худованд хеле ношикрӣ намекунем. дӯстони азиз то охири навор бо мо буден. ҳазор раҳмати калон ки наворои моро тамошо мекунен. худованд ҳамеша ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунед то наворҳои оянда.
کنند سعادت و اقبال. برای آزادی، برای استقلال، برای حفظ صلح، برای آرامی، برای شأن و نام علیه بدنامی. به جان سوگند میهن رمق تا هست بر تن، کنم حفظت ز دشمن ای وطن. ای وطن به یاد شعر و مهر سعادت و